ассалому алайкум дӯстони азиз, умедворам шумо хуб ҳастед ва бар шумо саломатии хоҳон ҳастам. Ва фикр мекунам ки ана ҳамин хабари ма бар шумо маъқул мешавад, яъне писанд меояд. имрӯз сешанбе 2 декабр $100 ба 921 сомонӣ баробар шид ва инчунин 100 евро ба 1067 сомонӣ баробар шид. дӯстони азиз, ба хотири ана ҳамин хушхабар дар видеоята лайк мемонем, ба канал обуна мешавем. раҳмат барои дастгирӣ. худованд аз шумо розӣ бошад. ва мегузарем ба курси рубл. 1000 рубли русӣ бо курси имрӯза дар алифмоби, яъне ки дар алифкарта ба 116 сомону 23 дирам баробар аст. аллакай 2 сомон рубл боло шид. салом дӯстон, санҷиши шиносномаи хориҷӣ, яъне ки загранпаспорт барои шумо мушкил шудааст ва шумо наметавонед дар куҷо чӣ тавр бисанҷед. ва мо пеши роҳи ин мушкилии шуморо гирифтем. шумо акнун метавонед дар хона нишаста паспортҳои худро бисанҷед ва ҷавоби дурустро бигиред. танҳо бо тариқи ватсап ба ин бародар суҳбат кунед. ин бародар бар шумо чизе гуфт ҳамон корро бикунед. албатта ҷавоби пурра ва аниқ ба шумо равон мекунанд. ва имрӯзҳо ҳамаи корро ройгон намешавад кард, яъне ки инҳо ҳаққи корияшонро низ мегиранд. ба шумо барори кор.